намоиши расомие ки дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон сурат гирифт, оид ба ҳаёту эҷодиёти арбоби ҳунари Тоҷикистон Анваршоҳ Сайфуддинов рабт дошт. Дар доираи намоиш корҳои эҷодии рассоми боистеъдод Анваршоҳ Сайфуддинов ба маърази тамошо гузошта шуд. Дар расми ифтитоҳи намоиши мазкур вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён, аҳли ҳунару фарҳанг ва илму адаб, рассомон ва донишҷӯён, пайвандону наздикони рассом иштироку суханронӣ намуда ба санъати волои ин ҳунарманди мумтоз баҳои баланд доданд. таъкид гардид ки рассомон миёни намояндагони аҳли санъат баробари тарғибгари фарҳанг будан инчунин қосиди сулҳу дӯстӣ низ ба шумор мераванд ва дар тасвирҳои ҷолиби хеш инсонро ба некиву накӯкорӣ, меҳнатдӯстӣ ва заҳматталабӣ даъват менамоянд. ва Анваршоҳ Сайфуддинов низ яке аз он рассомонест ки бо офаридаҳои худ дар рушди санъати тасвирӣ нақши бориз дошта, дар тарбия намудани шогирдон хизмати бузург намуда истодааст. Анваршоҳ Сайфуддинов аз қабили рассомоне мебошад ки ман аз аввалин лаҳзаҳои таъсисёбии донишкадаи давлатии санъати тасвир ва дизайни Тоҷикистон ба ҳайси яке аз ташкилкунандагони донишкада дар қатори дигар шахсиятҳои барҷастаи соҳаи санъати тасвирӣ ва дизайн то ҳанӯз кору фаъолият намуда истодаанд ва умуман дар таълим, тарбия ва омода ва ба камол расондани мутахассисони баландпоя дар соҳаи санъати тасвирӣ, дар соҳаи наққошӣ бисёр саҳми назаррас доранд. Бояд тазаккур дод ки имсол бо ворид гардани номинатсияи нав дар озмуни Тоҷикистон, озмуни Ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ки бевосита номинатсияи санъати тасвир ва номинатсияи дизайн илова гардид, яке аз шогирдони устод Муҳаммадҷони Ҳикматзода аз равияи санъати ороиши амалӣ сазовори шоҳҷоиза гардид ки инро метавон беҳтарин дастоварди арзишманди устод дар соли 2023 номид чун устод ҳадаф ва мақсади худро барои умуман пурра барои омода намудани шогирд, барои омода намудани мутахассисони соҳаи санъати тасвирӣ ман тамоми саъю талоши худро намуда истодам ва мо итминони комил дорем ки ташкил ва баргузор намудани чунин намоишҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ метавонад ки барои боз ҳам беҳтару хубтар муаррифӣ намудани соҳаи санъати тасвирӣ, барои ҷалб намудани ҳаводорон ва дӯстдорон ва он муаррифии санъат ва ҳунари тоҷик дар дохил ва хориҷи кишвар ба ҳисоб меравад. баъд аз суханони ифтитоҳӣ дӯстдорони санъат асарҳои офаридаи устоди ин боргоҳи ҳунарро ки бо маҳорати баланди касбӣ пешниҳод шуда буд тамошо карданд. ҳадаф аз ташкил ва ифтитоҳи намоиши мазкур шинос намудани қишрҳои гуногуни ҷомеа бо навъҳои гуногуни санъати тасвирӣ буда, дар ин замина ба шуғли рассомӣ ҷалб намудани ҷавонон ва дастгирии рушди ҳунари рассомӣ мебошад. дар намоиши мазкур 50 асари рассом Анваршоҳ Сайфуддинов ба маърази дид гузошта шуд ки ҳар яке аз ҳамдигар бо мазмуну муҳтаво фарқ мекард ва диққат ҷалб кунанда буд. бояд гуфт ки асарҳои Анваршоҳ Сайфуддинов ба тасвири туғёни бархурдҳои зиндагӣ, ҳаёти рӯзмарраи меҳнаткашон, ҳунармандон ва образҳои дигари ҳаётӣ бахшида шудаанд. рассоми чирадаст кӯшиш кардааст бо тобиш ва таносуби рангҳо олами ботинии қаҳрамонҳои асарҳояшро ифода намояд. намоиши асарҳои рассом тӯли як моҳ дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон идома ёфта, хоҳишмандону дӯстдорони санъати рассомӣ метавонанд аз ин намоиш дидан намоянд.